рӯз бахайр шодӣ бо тамошобинёни азиз. дарси навбатӣ дар бораи тарзи аз диски оптикӣ яъне DVD диско нусхабардорӣ кардани Windows, яъне Windows 7 бошад, 10 бошад, фарқ надорад, дида мебароем. барои ин ба мо лозим мешавад барномаи Ultra ISO. хоб бояд қайд кард ки дискҳои оптикӣ нозук ҳастанд ва тобовар ба харошидану шикастану ва нурҳои офтоб нестанд. ҳангоми дар ҳамин хел ҳолатҳо вохӯрданаш метавонад иттилоот аз он нест шавад. барои ҳамин бисёр ҳолатҳо истифодабарандагон дискҳои оптикие ки дорои системаи амалиётӣ ҳастанд, онҳоро нусхабардорӣ мекунанд, дар файли ISO ва дар компютер мегузоранд. хоб барномаи Ultra ISO-ро ҷорӣ мекунем дар компютери худ. хоб чӣ гунае ки дар ин ҷо ман иҷро мекунам, айнан ба мисли ҳамин интихоб мекунед. хоб барнома на он қадар хотираи зиёдро дар бар мегирад. барнома дар компютер ҷорӣ шуд. барномаро фаъол мекунем. хоб намуди зоҳирии барнома чунин аст. акнун барои нусхабардорӣ нишонаи мушро ба қисмати чап, яъне дисководро интихоб мекунем ки дар он ҷо диски Windows 7 аст. файлҳое ки дар ин ҷо аст ҳамаашро интихоб мекунем ва тугмаи тарафи рости мушро дар болои он пахш мекунем ва интихоб мекунем банди добавить. ман метавонам дар флеш-карта ё ки дар диск сабт намоям. ба ҳамин дарси имрӯза тамом. якҷон ташаккур ки вақти худро дареғ надошта моро пайгирӣ намуда дастгирӣ менамоед.